Гурӯҳи навбатиро даъват мекунем. Арабшо компания бо саҳнаи ҳаҷвӣ. Марҳамат. Алло, ҳама офитсерро хов рафт. Офитсерро ховш бурд нагум. Ма капедаем, ҳама маладоеро рои ки майқа бихандум. Ҳама маладоеро ҷамъ кун, рои ки майқа бихандум. Омадем. Баробар шав. Низом. Бо пеш, бо қадам. Марш! Модари ватан, модари ватан, саломат намудаям. Модари ватан, модари ватан. Як, ду. Эй, медонедам акиюм. Ина бихам. Ман агар дар кой шабаку аз шумо ворем солдат, койка тайёр мекунам, фаҳмиде? Мара медонедам ки мешам. Ман бобоҷони тиллоитон мешам, фаҳмиде на? Читон мешидам? Бобои барфӣ. Бобоҷони тиллоӣ. Ман шумо да як савол медиҳам. Ки ба хоҳиши худаш хизмат омадай, як қадам ба пеш. Ҳа бача, саволи ман нофаҳмо буд шумо да? Рафиқ сержант, саволи ту фармон чи фаҳмо? Прайв, иҷа ягон кас ба хоҳиши худаш омадагӣ нестай. Ҳа, фаҳмидам, бача, ҳама шуморо аблава қабидагая? Тура чӣ хеле овардам? Мара муҳтарам сержант ҳамсоямон дани додам. Дани додам? Ақибе, як қадам ба пеш сарбози қаторӣ. Шуморо чӣ хеле овардам? Мара инами ноширгӣ шава. Бозор дарафтам, продукта харид кесардам. На, гуфтум харид кунам ки яке як ғалағула шид. Дигар намедонам, овардан, ман омадам. Рости гап, як вақт мехезам дар ча сабзӣ пӯст кестам. Ақибиса. Шуморо чӣ хеле овардам? Мора рафиқ сержант айдари сандуқ қапидам. Эх, хоинои ватан! О, ту хизмат накунӣ, ин хизмат накуна, ман хизмат накунам, кигдан ватан хизмат накуна? Ҳамо беҳуда саргардон шидам. Ман худам омаданӣ будам. Эй, медонедам, ман динам полигон дарафтум, асабом кам-кам вайрон шидагар. Барои бобоҷони тиллоитона хандондан, медонедан чӣ кор мекунед? Чӣ кор мекунед? Механдонем. Офарин. Ҳоҷи якта магнитофони самбуфер. Магнитофони самбуфер гуфтум. Ман омадаям, вой вой, ман омадаям, вой, ман омадаям туро бубинам биравам. Ман омадаям, вой вой, ман омадаям. Э, шидят, як савримени бихо, як кайф кунам, там деке. Рума пева, рума пева. Рума пева, рума пева. Ким чӣ қадар? Э, як, як, як тоҷикӣ хумона бихони, тоҷикӣ бихон. Э, латта бастам дар даҳни дарвозатон, очама роӣ мекунам хонатон. Латта бастам дар даҳни дарвозатон, очама роӣ мекунам хонатон. Э, ним тонвар дор, э, себаларзонем баргиш нарезад, пухтагӣ тезад у хомаш нарезад. Себаларзонем хомаш нарезад. Кам да дига вардор. Яламо, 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 яламе. Э, шидак. Ҳақиқати мо, қати шумо шӯхӣ накунам. Кукане радиоҷон, радио аз баҳру бар медиҳад нав нав хабар. Яд радио шаку. Ҳозир муҳтарам сержант. Радиои имрӯз таваллуд мекунад. Бехабар намон, фарзанддор мешавӣ. Даҳшат, нархи гӯшти гов ба 27 сомонӣ расидааст. Чӣ магар гов бензин хӯрдааст? Даҳон гуфт ман калон мешавам. Аҷабо, вой бар ҳоли жилутка ки чӣ мешавад? Тоқати бӯи бад надорам. Агар ба хоби ман даромадӣ, илтимос поятонро шӯед. Канали дига бизае. Ассалому алайкум, шунавандагони гиромӣ, дар мавҷ барномаи иттилооти криминалӣ. Дирӯз дар назди бозори Баракат ду содиркунандаи ҷиноиро дастгир карданд, ки яке дорои 5 килограмм маводи сахттаъсири зараровари симичка ва дигаре 3 килограмм маводи сахттаъсири нос дастгир карда шуд. Дар натиҷаи корҳои лабораторӣ ду муш ба ҳалокат расида, 25 таракани дигар зери ҷароҳат қарор гирифтанд. Рӯзи 25 май боз як содиркунандаи дигарро дастгир карданд, ки ҷинояткор Ташриф Халилов дар назди кохи Борбад мошини тамғаи 2107-ро бе калид бурда истодааст. Дар пеши беморхонаи Қараболо ба даст афтод. Корманди милиса Садриддини Наҷмиддин ва Шабнами Сурайё ӯро дастгир карда, 2 сол аз саҳна озод намуданд. Ҳами дина мара сержант гуфт, ки ҳамиё тирпаронида умуман тайёр нестанд. Дина полигонда тир парондед? Паронем. Ко ман имрӯз як ай назар бигзаронам, чӣ хеле мепаронед, барои пага тайёр шед. Ту дурбин та биги, пеш бирам, фақат нигоҳ кун. Рафтем, сарбози қаторӣ, бипарон, бипарон, нигоҳ накун. Нарасид. Нарасид. Тамом. Ту бипарон. И рафиқ сержант, баллао шакида гузашт. Шумонам хел инҷа биё, инҷа биё. Дига чӣ хел мепаронанд? Хел мепаронанд, тамошо кун. Мана рафтеста, нигоҳ та, ана чӣ хел шид хабира. Тамоман нарасид. Анами шумо анам хеле мепаронед, фаҳмиде на? Ту казарма пазармара ҳамаша иша уборка мекунӣ, ҳама чиша 100%. Рафиқ сержант, як савол. Ду савол. Мо ҳами дар ҳами час 2 сол ба чӣ кор мекунем? Дар ҳамин час 2 сол чӣ кор мекунед? Ой, на, мо чӣ кор кардем 1.5 сол, 2 сол? Ҳама медонад, ки дар ҳамин час шанбе, якшанбе отдыхай, дигар рӯзо бекорем. Бақи гард мондагиша дар казарма механдем. Шага мыш. Дан даран дан дан даран дан дан даран дан бан ран баран дан бан даран дан бан даран дан бан. Баромади Арабшо компания буд дар бахши сеюм, яъне саҳнаи ҳаҷвӣ. Гурӯҳи Арабшо компания дар рӯйхати мо таҳти рақами 04 номнавис шудааст. Хуб, агар смс фиристед, рақами 04-ро гирифта ба рақами 1617 ирсол доред.